ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Бахтиёр Тиҷи. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб, сиҳат, саломат ҳастед. Духтаракои нозанин ва шербачакои нар видеоро то охирон пайраҳагирӣ мекунем ва ҳаму як дона лайки бепула гузошта дар шабакаи мо бошад подписатсия мекунем. Мавъизаи имрӯзаи мо дар бораи зани дуюм каме суҳбат ва маълумоти пурраро барои шумо хоҳам расонид. бародаро, як духтарака дӯст доштам, мега хайна представить кунем ки худам дӯст доштам. Як духтарака дӯст доштам, мега як духтарака дӯст доштам ва мехостам ки ҳамроҳиш издивоҷ кунам, яъне ки никоҳ кунем, зиндагиро ба сар бибарем. Албатта зани дуюм бародаро. Духтар розияй, падару модар розӣ нест. дар ин суръат чӣ бояд кард? духтар кор мекуна, дар дасташ телефони мобилӣ дора ва писар мехост ки бо духтар ҳамсӯҳбат шава ва вохӯрӣ кунанду якдигаршона аз пеш шиносанд. то он ҷое ки ман медонам, писар яъне ки ҷавоне ки мехоҳад зани дуюм гира одами ботақво аст, 5 вақт намозашро мехонад, дурӯғ намегӯяд, луқмаи ҳаром намехӯрад. ҷавони ботақво аст. ва пас нигаҳ кунед чӣ шуд дар оқибат. духтар розӣ, духтару писар розӣ, ино мехоҳанд бо ҳамдигар вохӯрӣ кунанд, аммо падару модари духтар розӣ нест. намехоҳад ки духтараш зани дуюм шава. мега ки ма духтарма боз ба ҷавон метиҳам, яъне ҷавоне ки ҳозир зан гирифтагӣ нест, ба ҳамун кас метиҳам, яъне ки падару модар волидайни ин духтар розигӣ намедиҳанд. пас дӯстон, духтар мега ман 100% розиам, мехоҳам ки аз хона гирезам, яъне ки хапудам равем, никоҳ кунем, зиндагӣ кунем, баъд оста оста падару модара мефаҳмонем. дӯстони азиз, хеле ки гуфта гузаштум, видеоро пайраҳагирӣ кунем то охиронша. ма маълумоти пурраро ҳаматонда мерасонам ки шумо бояд чӣ кор кунен ва чӣ кор накунен дар ин суръат, агар ки ҳамин хел проблемаҳо дар шумо дучор биёяд. ҳангоми ҳамин ситуатсияда шумо ки ғалтиден, гурехтан аз падару модар, гурехтан аз волидайну аз қиблагоҳи худ, ин хато аст ва албатта гунаҳгор мешавед. чунки падару модар ҳамеша дар беҳбудии фарзанд аст ва намехоҳад ки фарзанди ӯ мисол дар оянда хору залил гардад. мехоҳад ки фарзандаш як умр соҳиби зиндагӣ шава ва сарбаланд зиндагӣ кунад. намехоҳад ки духтараш дар кӯча монад, духтараш чаншу кунаву дар гапи мардум, дар темаи мардум, яъне ки дар рӯзномаи ҳаррӯза бигем, дар даҳани мардум бошад. пас духтар мега ман мегирезам, ман розиам. ҷавон ки бо тақво ки буд, гуфт ки алҳамдулиллоҳ ман мусулмон ҳастам, мега кори шайтон, яъне ки тезкорӣ, пайраҳагирӣ аз пайи шайтон аст. ин шайтони лаъин ҳама вақт дар гардани инсоният бор аст ва мехоҳад ки як шӯре, як ғавғои андозаву ҳамун тинҷии амониро нотинҷ кунад. албатта ба ин духтар ма чӣ гуфтанем? духтараки зебо, падару модарат қати боз ҳамсӯҳбат шав, уговоритш кун, бугӯ ҷавони ботақвост, мехоҳам ки зиндагӣ кунам. агар падару модар боз ҳам ки ризо нашавад, хай дигар ягон коре нест ки мо ту анҷом диҳем. бародарон, хоҳарони азизи исломии ма, агар шумо ҳамин хел проблема дошта бошед, шумоён наметонен ҳуқуқе ки бо духтар гиреза никоҳ кунен, чунки падару модар як риштае ҳаст ки пайванд дар шумо мемонад ва ин риштаро ба зудӣ канда намешавад.
الله همه ما و شما را باز هم هدایت کنه دوستان عزیز و برای یک نوش و نعمت و یک شهوت امروزه بگیم خطا نکنین. همش میشوه البته با کارهای مسلمانی. و دوستان این روز یک خبر دیگه هم به ما رسیده بود که شخص میخواه زن بگیره، یعنی یک جوان میخواست زن بگیره، در همین سایت های اجتماعی میخواه که ما وای را اعلان کنم و با خودش همسر بکویم بیویم، یعنی که بگیره. برادران خواهران عزیز محترم، ما این طریق رو نمیکنم. ما یگان سایت ابیاولین زن و شوهر کنی نیستم. ما پروستا کمتر موعظه ها را برای شما پیشکش میکنم که مثال همین کار را بکنین، همین کار را نکنین گفته. و دوستان عزیز همتون با الله مهربان میسپارم. بگذار الله مهربان همه ما شما را نگهبان باشه و هر یک خطاگی که میکنیم چشمای ما را روشن‌تر گردانه تا که اصلاح شویم. تا ویدیوهای آینده خداحافظی نمیکنیم و همو لایکای بی پوله گذاشتن میگیریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.